Tojikiston bapesh! В этой машине, можно сказать, они заживо сгорели. Имел именно с Рахмоном. Ну там несколько, как 2-3 раза в неделю. Мен Бортников менен күндө бир 4-5 жол сүйлөшүп аттым. Жана политический вопростордун бардыгын бул Козак келген. Бүгүнкү күндө президенттин саясий технологдору бар. Алар Россиядан келген. Танкар азади, танкара нигоҳ кун. бар асари задухурдҳои мусаллаҳона аз 14 то 19 сентябр дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон тибқи иттилои мухталиф Тоҷикистон 60 нафар ғайринизомӣ худро аз даст дод. вазорати тандурустии Қирғизистон хабар дод ки дасти кам 59 нафар аз шаҳрвандони ин кишвар кушта ва 140 нафар таҳлия карда шуданд. Mana bayraqi Tojikiston basho, maktabi Qirg'iz. даргирии рӯзи 14 сентябр бо тирпаронии марзбонони ду кишвар оғоз шуд. сипас чунон менамуд ки даргирӣ хомӯш гардид ва рӯзи 15 сентябр бо хомӯшӣ гузашт. Birovlar naraq qarasam eshik chaqdi. Birovlar dang. Мы нашли общий язык, общий понятие. аммо субҳи 16 сентябр бо вуҷуди созишҳои оташбас дар чанд қитъаи марз якбора бо истифода аз системаҳои дифоъии зидди мушакии град, танкҳо, зиреҳпӯшҳо, чархболҳо ва ҳавопаймоҳои бидуни сарнишини Туркия Байрактар ҷанги воқеӣ оғоз гардид. илова бар ин ҳарду ҷониб барои вайронкунии созиш якдигарро айбдор намуданд. Қирғизистон хабар дод ки низомиёни тоҷик дар минтақаи Бодкан дар мавзеъҳои Қулунду, Мақсад ва Жанижери ноҳияи Лейлек бо аслиҳаи вазнин ба самти аҳолинишин ва зерсохторҳои ғайринизомӣ тирандозӣ карданд. ҳамчунин низомиёни тоҷик бинои мактаб дар деҳаи Достуқи вилояти Бодканро ишғол карданд. ҷониби Тоҷикистон аз тирборон шудани биноҳои истиқоматӣ ва инфрасохтори ғайринизомӣ аз ҷониби низомиёни қирғиз бо чархболҳо ва ҳавопаймоҳои бесарнишини ТБ2 Байрактар хабар дод. ҷамоати овчи қалачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, ҷамоатҳои Ворух ва Чоркӯҳи шаҳри Исфара рӯзи 16 сентябр мавриди оташ қарор гирифтанд. дар натиҷаи ҳамлаи ҳавопаймои бесарнишин ба масҷиди ҷамоати овчи қалача ки дар он ҷо сокинони маҳаллӣ барои адои намози ҷаноза ҷамъ омада буданд ба тирборон бархӯрданд. бар асари тирпаронӣ 10 нафар кушта шуд. рӯзи 16 сентябр пас аз изҳороти муштараки Раҳмон ва Ҷабборов дар майдони нишасти Созмони ҳамкориҳои Шонхой дар Самарқанд сарони Кумитаи давлати амнияти миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қирғизистон Саймумин Ятимов ва Қамчибек Ташиев эълон карданд ки аз соати 16 ба вақти маҳаллӣ ба созиши оташбас расиданд. пас аз ин шаҳракҳои навоҳии марзи ҳарду ҷониб дубора тирборон карда шуд ва ин дафъа низ ҳарду тараф барои вайронкунии созиш якдигарро айбдор карданд. дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳое нашр шуданд ки аз ҷониби тоҷикон ва қирғизҳо саршор аз эҳсоси ватанпарварӣ мардум омодагии худро барои дифоъ аз ватан изҳор мекунанд. аз ҷумла дар яке аз ин наворҳо афроди бо либоси низомӣ дар бораи расидан ба шаҳодат баҳс мекунанд.
аммо дар ҳолати девонавори миллию ватанпарастӣ ҳам тоҷикон ва ҳам қирғизҳо кӯркӯрона ба изҳороти расмии режимҳои худ ва таблиғоти онҳо бовар карда ба он аҳамият надоданд ки он чӣ ки имрӯз миёни ду кишвар мегузарад ба ҷои ҷавобҳои зиёд суолҳои бештареро мегузорад. طول مرز دولتی میان قرقیزستان و تاجیکستان تقریباً 1000 کیلومتر را تشکیل می‌دهد که پس از فروپاشی اتحاد شوروی در آن ده‌ها قطعه‌های بحث برانگیز باقی ماندند. به طور رسمی مذاکرات کشورها درباره علامتگذاری مرزها از ماه دکبر سال 2002 ادامه دارد و با گذشت 20 سال تنها نصف مرز مشترک تعیین و علامتگذاری شده است. در تمام این مدت در قطعه‌های گوناگون سرحد گاه بین ساکنان محلی و مرزبانان هر دو کشور نزاع‌ها به وجود می آمدند که اکثراً خصوصیت معیشی داشتند و چون عادتی زود خاموش می شدند. با وجود این مناسبت همسایگان کاملاً معتدل بود. مردم به یگان ممانعت و تعسف با هم داد و گرفت تجارتی می کردند. دختر به شوهر می دادند و دختر کلین می کردند. جنگ و جنجال در کار میاد. با وجود این سالهای اخیر بنابر بعضی سببها طبیعت نزاع‌های سرحدی به طور کلی تغییر یافت. آنها در مقیاس خیلی وسیع شروع گردیدند و رژیم‌ها بهر محافظت وطن به تأسیس به اصطلاح دسته‌های اختیاریان آغاز کردند. چرا عیناً در چند سال اخیر نزاع‌ها اوج گرفتند و امروز به جنگی گسترده تبدیل یافتند. معلوم است که رژیم‌های هر دو جانبی مرز از این زد و خوردها منفعت دار می‌باشند، زیرا مردمی از رژیم فساد زده خسته شده همه سختی‌ها را تنها وقتی فراموش می‌کنند که باوری پیدا شود که واقعاً وطن در زیر خطر می‌باشد. این اسلوب دوست داشته بسیاری از دیکتاتورهای عصر گذشته و امروزه است و این اسلوب را ایجاد دشمن بیرونه مینامند. برای دولت‌های قرقیزستان و تاجیکستان امروزه ملتگرایی میتواند یک وسیله موقتی مناسب باشد. بر اثر کووید روابط روسیه و اوکراین و تورم در جهان شدتناکی اجتماعی در هر دو کشور افزایش می‌یابد. مقامات می‌دانند که مردم حکومت را عیبدار می‌کنند و با این وسیله مقامات برای پوشاندن مفلسی خود ناراضگی مردم را به قوه‌های بیرونه روانه می‌کنند. افزایش نشاندادهای ملتگرایی در این دو کشور به دومین درجه گذاشتن مشکلات‌ها از سوی جامعه و متحد شدن در اطراف دولت یک وضعیت مساعد کوتاه مدت برای نظام‌های سیاسی جبارов و رحمان میباشد، میگوید سیاست شناس ازبک کمال‌الدین ربیمov. رحمانی کاملا و مدتی طولانی غیر قانونی بوده، عادتاً آماده است که برای نجات رژیم خود هر کاری را انجام دهد. به خصوص حالا که کفیل یگانه امنیتی روسیه است، به دلیل شکست نظامی در اوکراین در آستانه فروپاشی قرار دارد که به آنجا یک قسم زیادی کانتینگنت مستقیم در دوشنبه بازای حربی 201 روسیه فرستاده می شود. از جانب دیگر ریتینگ جبارov از ماه‌های اول حکمرانیش با سرعت تیز پایین رفته سرنوشت پیشگذشتگان برکنار شده را برای او آماده می‌کند. برخی از تحلیلگران بر این عقیده‌اند که با سر قدرت آمدن صدر جبارov در قرقیزستان در ماه ینوری سال 2021 و اوج گرفتن اوضاع در مرز از ماه اپریل سال 2021 نیز تصادف نیستند. فکر میکنم که اولا ما در سرحد شدت بزرگ را از زمان پیدا شدن حکومت تحت سروری جبارov که در بیان خود از غایه‌های پاپولیستی ملی فعالانه استفاده میکند و برای تشکل سیمای دشمن از تاجیکستان تلاش میکند مشاهده میکنیم. در تاجیکستان نیز عکس این را مشاهده کردن ممکن است. سالهای اخیر از منبرهای بلند نیز ظهورات دشمنانه مشاهده می شود
аз ҷумла расонаҳои тоҷикӣ ва коршиносон дар бораи қирғизистон чизҳои хеле норавшан менависанд. аз ҳар ду тараф пайдо шудани душмани берунӣ аён аст. пас аз ҳар як муноқиша хоҳиши қасосгирӣ дар ҳар ду ҷониб пайдо мешавад ки ин умуман натиҷаи табиии низоъ аст. аз ин рӯ ҳар дафъа омодагӣ ба задухӯрдҳои шадид дар ҳар ду ҷониб меафзояд, мегӯяд коршинос Темур Умаров аз маркази Карнеги Москва. инчунин касе суоле нагузоштааст ки чаро ҷангҳои пурмиқёс аллакай як рӯз пас аз тирпаронии тасодуфӣ оғоз шуданд. чаро Тоҷикистон системаи дифоъи зидди мушакии марговари Градро дар наздикии марз бо Қирғизистон ҷойгир кард. аз ҷониби дигар 16 сентябр як рӯз қабл аз даргирӣ Ҷабборов дар маросими ифтитоҳи тантанавӣ дар минтақаи марзии вилояти Боткан аввалин пойгоҳи бесарнишини байрактари хадамоти марзбонии Кумитаи давлати амнияти миллии кишвар ширкат кард. Ҷабборов байрактарро бар муқобили кӣ истифода бурданро нақша дошт. айнан чунин суолҳоро низ Брюс Панниер, хабарнигори Радиои Озодӣ дар Осиёи Марказӣ мегузорад. хатои асосӣ дар ҳарбикунонии минтақаҳои назди марзӣ буд ки ҷонибҳо техникаи ҳарбиро ба сарҳад кашиданд ва ҳоло дар ҳама гуна муноқиша аз сарбозу техникаи низомӣ истифода мекунанд. дар гузашта вақте ки дар сарҳад яроқу аслиҳа ин қадар зиёд набуд, мардум барои ором шудан фурсат меёфт. он замон захмӣ мешуданд, ҳоло бошад ҳолатҳои марг бештар мешавад, мегӯяд ӯ. غیر از این همچنین روشن نیست که چرا بعد ملاقات رحمان و جبارov در میدان نشست سران سازمان همکاری های شانگهای روز 16 سپتامبر و توافق درباره خروج نیروهای اضافی از مناطق مرزی وضع تغییر نیافت، مگر اینکه راهبران کمیته دولتی امنیتی ملی یتیموف و تشییف دیگر تابع پرزیدنت های خود نیستند که این را تصور کردن کاملا غیر امکان است. Эту машину. И вот 7 людей скончались в этой машине, можно сказать, они заживо сгорели. суолҳои зиёде низ боқӣ мемонанд ки ҳар ду тараф фавран ба ҳуҷум ба объектҳои шаҳрвандӣ шурӯъ намуда, гӯё дидаю дониста барои ҳарчи бештар талафоти шаҳрвандон кӯшиш мекунанд. ин ҳама дар баробари гузоштани парчамҳои онҳо дар рӯи ашёи мусодирашуда, ҳамла ба хонаҳои шахсӣ, ғорати онҳо ва кушта шудани пирону занону кӯдакон, як иғвои таҳризишуда ва як дастури дарозмуддати идеалии сарзадани низои ҷиддии қавмӣ ба назар мерасад. сентябр дар назди бинои Академияи Вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон издиҳоми мардум ҷамъ омада буданд, мегӯянд хабарнигорон. ба гуфтаи манобеи Радиои Озодӣ, собиқадорони фронти халқӣ барои фиристодан ба Исфара дар он ҷо ҷамъ омаданд. хабарнигорони Радиои Озодӣ дар назди бинои Академияи Вазорати корҳои дохилӣ чанд нафар аз пиронсолонро бо риши дароз мушоҳида карданд, ки дар тан либоси низомӣ доштанд. қобили зикр аст ки низои дар марз рух дода як рӯз пеш 14 сентябр ба поён расида буд, яъне авҷ гирифтани он дар рӯзи 16 сентябр тибқи нақша қасдан пуршиддат шуд. баъдан ҷониби қирғиз хабар доданд ки дар тирборон кардани маҳаллаҳои марзии Қирғизистон афроди риштдор дар тан либоси сиёҳи бидуни ишорат ширкат кардаанд. ҳамчунин рӯзи 16 сентябр сокинони шаҳракҳои назди марзии Тоҷикистон дар бораи ҳаракати корвони бузурги нақлиётҳо аз ҷониби Қирғизистон ба сӯи ростаҳои марзии Тоҷикистон хабар доданд, дар ҳоле ки гуфта мешавад ки мардуми ин корвон бо силоҳҳои оташфишон мусаллаҳ буда, аён буд ки онҳо низомӣ набуданд. сокинони яке аз рӯстаҳои назди марзии Тоҷикистон мегӯянд ки мардуми осоишта аз нақлиёти ёрии таъҷилӣ тирпаронӣ шуданд. bitta oilada kengashuv qolib turdi mana. Arzu tarqatadi kengashuv? Polni. Yo'q, do'stim jashlar yo'q, birantasi yo'q. Jaka o'zingiz. Mana keling, avtomat tamam berdi. Mana jo'rayib ko'tarib yuradi. Tojikiston Bapesh.
ҷолиби диққат аст ки раҳмон аллакай қаблан кӯшиш карда буд ки гурӯҳи ба ном ихтиёронро дар задухӯрди пешинаи сарҳадии моҳи апрели соли гузашта истифода барад. Гузашта аз ин ҳамон ихтиёриён аллакай дар моҳи август аз раҳмон дархост карда буданд ки онҳоро ба ҷониби Масъуди Хурд ба Афғонистон бифиристанд. аллакай аён буд ки ин иқдом комилан аз сӯи режим барои эҷоди ҳисси пуштибонии мардум сурат гирифтааст. агар соли гузашта чунин гурӯҳҳо танҳо аз ҷониби Тоҷикистон сабт шуда бошанд, ин дафъа мақомоти Қирғизистон низ аз услуби ҷониби Тоҷикистон истифода бурд. аммо суоли асосӣ боқӣ мемонад ки дар ҳоле ки ҳарду кишвар қувваҳои мусаллаҳ ва нерӯҳои марзбонии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ доранд, ба хотири чӣ ба хоҳишмандон силоҳ тақсим карда шуд? бар асоси кадом қонун ин имконпазир гардид? аён аст ки ҳарду кишвар ҷалби шаҳрвандон дар низоъҳои низомӣ ғайриқонунӣ аст ва ин далелро ба таври дигар шарҳ додан мумкин нест, ба истиснои он ки барои ҳарду режим ҷалб кардани мардуми худ ба низоъҳои байнимиллӣ ва муттаҳид кардани ҷомеа дар атрофи давлат дар заминаи ватанпарварӣ бар зидди душманӣ берунаи вуҷуд надошта зарур буд. фикри тасодуфии ҳодисаи рухдодаро инчунин як қатор сценарияҳои гуногуни қудратӣ ки аз баҳори соли ҷорӣ дар саросари ҷаҳон рух медиҳанд пешниҳод мекунад. ин куштор дар моҳи май аст ки онро расонаҳои ҷаҳонӣ комилан нодида гирифтанд ки аз ҷониби режими тоҷик дар пойтахти вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Хорух содир шуда буд ва дар моҳи июн бераҳмона саркӯб кардани эътирозҳои режими Ӯзбек дар Қароқалпоқистон ва инчунин бӯҳрони Тайван ва амалиёти моҳи сентябри Озарбойҷон алайҳи Арманистон ва ниҳоят дар ҳоли ҳозир бӯҳрони Туркию Юнонӣ идома дорад ки таҳдиди ба ҷанг мубаддал шуданро дорад. бо дар назардошти он ки таваҷҷӯҳи расонаҳои ҷаҳонӣ комилан танҳо ба Украина нигаронида шудааст, ҳар як режим аз ин рӯзномаи якҷонибаи Аврупо марказии байналмилалӣ истифода мекунад ва бо истифода аз фурсат нақшаҳои деринаи худро амалӣ мегардонад ки қаблан барои он лаҳзаи муносиб набуд. аз ин рӯ вақти сар задани ҷанги хурде ки мардумро дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон муттаҳид мекунад, воқеан хеле хуб интихоб шудааст. ҷанги бузурги Русия бар зидди Украина худи ҷангро дар ҳама ҷо дар ҷаҳон муқаррар мекунад. ба ғайр аз ин дигар таъсироте аз берун мушоҳида намекунам. ин танҳо дар бозиҳои сиёсатмадорон бо миллатгароён ва ватанпарастон дар дохили ҷомеаи қирғизҳо ва тоҷикон реша мегирад, гуфт Темур Умаров. мардуми мо дар ваҷди миллатгароӣ ва ватанпарастӣ фаромӯш карданд ки ҳарду президент ҳам Раҳмон ва ҳам Ҷабборов гумоштагони Москва мебошанд. раҳмонро русҳо ҳанӯз соли 1994 бо таъсиси ба истилоҳ фронти халқӣ барои муқобила бо тарафдорони ҳукмронии исломӣ ки қудратро ба даст гирифта буданд ба қудрат оварданд. России и Бориса Николаевича Ельцина, если не было бы Узбекистана и Ислама Абдуганиевича, так такового нации в настоящее время таджиков и государства Таджикистана не существовало. Я как-то зашел на сайт Кремля и Совета национальной безопасности Российской Федерации и посмотрел, чем Путин занимается. Ну, согласно официальной статистике. Оказалось, что из иностранных всех лидеров чаще всего телефонный разговор он имел в виду имел именно с Рахмоном. Ну там несколько, как 2-3 раза в неделю. Я был поражен. Не было и даже близко ни одного другого, даже Лукашенко и близко не стояли. Вот звонил регулярно туда. Ҷабборов бошад дар натиҷаи ҳалкунии муборизаи дохилии кланӣ аз ҷониби Русия дар Қирғизистон президент шуд. ба касе пинҳон нест ки Дмитрий Козак, муовини раиси дастгоҳи президенти Русия, барои ҳалли ин вазъ ба Бишкек ташриф овард. дар моҳи октябри соли 2020 Козак бо раисҷумҳури кунунӣ Жэйнбеков ва бо Ҷабборови нав аз зиндон раҳо шуда мулоқот орост. пас аз як рӯз якумаш ихтиёран ба истеъфо баромад ва дигараш иҷрокунандаи вазифаи президент гардид. жана сиз Орусиянын катышы жөнүндө айтып калбадыңызбы? ал күндөрү Орусиянын бийлиги сизге да кайрылып,
Ал Тургай президенттик администрациянын жетекчи орун басары Дмитрий Казактын Бишкекке келип кеткендиги белгилүү болгон. Орусия сиз менен сүйлөшкөн учурда Орусиянын бийлик өкүлдөрү эмнелер жөнүндө сөз болду эле, эмне шарттарды койгон жана бийликтин алмашуусунда Орусиянын таасири кандай болду? Биринчиден мен Бортников менен күндө бир 4-5 жолу сүйлөшүп аттым. Жана политический вопростордун бардыгын бул Козак келген. Политический жагын Козак сүйлөштү бардыгы менен. Анткени Козак жалгыз келген жок, бул целый делегация менен келди. Делегациянын көбү биздин Кыргызстандагы көп саясатчыларды тааныган, алар ошолор менен сүйлөшүп, жана бир эмеге келишти да. Жанагындай и алар легитимизацияны берип атышты да. Самое главное ошо. И таасири аябай эле чоң болду. Уважаемый Владимир Владимирович, позвольте приветствовать вас. Выражаю глубокую признательность. Бүгүнкү күндө президенттин саясий технологдору бар. Алар Россиядан келген. Азыр иштеп атышат. Азыр иштеп атышат. Орустар бар. Мен алар менен да жолуккам. аз ин рӯ ҳар амали Раҳмон ва Ҷабборовро ба таври нобаёнӣ бояд ё ба манфиати мустамликадорони рус ва ё ба манфиати шахсии онҳо арзёбӣ кард. В наших странах усиленно продвигается крайне разрушительная идеология религиозного радикализма. мутаассифона мо бояд иқрор шавем ки халқҳои ҳарду кишвар ба иғвогарӣ дода шуда ба режимҳои худ ки дар дигар мавридҳо тамоман боварӣ надоранд эътимод ҳосил карданд. ҳамаи ин аз он сабаб аст ки чунин тадбири сиёсӣ монанди фаъол гардондани ҳиссиёти ватанпарастӣ ва хусумати байнимиллӣ бо роҳи дар шуури одамон ба вуҷуд овардани симои душмани беруна дар сатҳи пинҳонӣ амал карда ғаризаи бақои ҳайвониро фаъол мегардонад ва онҳоро водор мекунад ки ба ҳам пайваста ба бегонагон нафрат кунанд. аммо ин танҳо бо он халқҳое кор мекунад ки ба таназзули фикриву сиёсӣ дучор шуданд. дигар чӣ гуна метавон тавзеҳ дод ки бархе аз мусулмонон бо фарёди Аллоҳу акбар дигар мусулмононро ба қатл мерасонанд ва бовар доранд ки кушташудагон дар ин даргириҳо ба шаҳодат расиданд. бешубҳа якуним аср мустамликадорӣ кори худро анҷом дод. қатли оми ҳақиқии маданӣ ки онро режими подшоҳии рус сар карда ҳокимияти советӣ онро давом дод ва имрӯз ҳам бо дасти гумоштагони рус идома медиҳанд. ба халқҳои мо таъсир расонда онҳоро ба доми фиребу найранги сиёсӣ мекашанд. Ровно 3 месяца назад в Москве зиёда аз ин дар гармии хусумат ва иттиҳомоти мутақобила миллатгароӣ ва ифтихор аз ватани худ бисёриҳо фаромӯш карданд ки ҳам Тоҷикистон ва ҳам Қирғизистон як давлатҳои сунъӣ ташкил шуда ҳастанд ки марзи онҳоро коммунистони рус барои ҷудо кардани мо миёни худ кашидаанд. моро аз ҳам ҷудо карда кӯшиш карданд ки таърихи бузурги моро ҳуввияти исломиямонро аз байн баранд ва ба ҷои он ҳуввияти миллӣ барои мо бегонаро гузоранд. гузашта аз ин имрӯз маҳз ҳамин услубҳоро режимҳои минтақа ба кор мебаранд. минтақаи мо ҳамчун як қудрати бузурги мусулмонон ба ҷаҳон олимону фотеҳони бузургро тақдим намуд. аммо ин танҳо замоне амалӣ гардида буд ки он замон мусулмонон муттаҳид буданд ва мардум якдигарро ба ягон миллат ҷудо намекарданд. то он даме ки мо ба кори гузаштаи бузурги худ барнагардем дар дами таърих ҳамчун халқи ҳаёти бемаънӣ дошта идома медиҳем. ҳамчун халқҳои ақиммондатарини ин минтақа ба шумор меравем ва ба манфиатҳои мустамликадорон хизмат мекунем.
пожалуйста. Извините, пожалуйста, вы как-то, наверное, должны все-таки уважать хозяев, ладно? Да, пожалуйста. Во всех смыслах. Пожалуйста. Я... ҳодисаҳои фоҷиаборе ки ба вуқӯъ пайвастанд ҳатман барои халқҳои мо дарс ва ибрати дарднок бояд шуд ки ба ҷои баҳс кардан ки ҷангро аввал кӣ оғоз кардааст бояд дарк кунанд ки ҳамаи ин ҷиноятҳоро на мардуми тоҷик содир карданду на мардуми қирғиз, балки он аз тарафи режимҳои ҷинояткори рӯзпарасти ҷабборову раҳмон амалӣ шудааст ки аз ҳисоби хуни фарзандони мусулмонон рахти худро нигоҳ доштан мехоҳанд.